меҳмонони гиромӣ, ҳамаи он ҳунарҳое ки алҳол дар назди мост маҳсули эҷоди шумо аст. Тоқиҳо, моҳрабофӣ. шумо ин ҳунарро аз ки барои худ ба мерос гирифтед? хурд будам, бисёр завқи моҳрабофӣ доштам. бисёртар дастмона, шеру заг мебофтам. ҳамин хел давом додам. Ба оҳиста оҳиста боз ба моҳра гузаштам. ҳаминро масъули дасти худам аст. дар ин бофтани ин моҳра зи моҳра худаш лозим аст. барои пурра тайёр шудани як гулдон чӣ қадар моҳра масраф мешавад? барои тайёр намудани ҳамин хел гулдон ба мо лозим аст зи моҳрааш чанд қа ба ҳамин лозим аст. ман 2 халта интихоб мекунам. дар 2 халти ман 500 грамми моҳра лозим аст. дар ҳамон 2 халти 500 граммаи ман гулдон тайёр мешавад. наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимтарини бобо бибиҳои мо меросӣ мондааст ки мо имрӯзҳо онро ҷашн мегирем. ва дар наврӯз занони тоҷики мо хӯрокҳои миллӣ бисёртар омода месозанд. аз ҷумла оши бурида, хӯрокҳои алафӣ бисёртар омода месозем. наврӯз ин худ як ҷашнест ки дӯстдоштанист. қуроқдӯзӣ ҳам як навъи ҳунари мардумӣ аст ки дар байни бонувони мо шӯҳрати хоси худро дорад. хуб, шумо низ ба ин ҳунар мебинам ки машғул ҳастед. аз модарам, аз бибиам, аз онҳо нигоҳ кардам, мо ҳам имрӯз ҳунари онҳоро давом дода истодем. ҳамаи ҳунарҳоро дорем. тоқи дӯзӣ, ин бофандагӣ аст. инро бофта ба симҳо кашида, баъд гул аз инҳо тайёр карда мебарорем. бале, дар натиҷа ҳамин гуна гул ҳосил мешавад. бале, аз ҳамин хӯроқу аз гулдӯзиҳо боз мо ҷузвдон тайёр мекунем, куртаҳои миллӣ ба хонандагон низ нишон медиҳем ин ҳунари худро. бинандагони азизу гиромӣ, ҳамаи ин ҷувздонҳои зебое ки дар назди мо қарор доранд маҳсули дасти бонувони ҳунарманди шаҳри Норак ҳастанд. ҳамин тавр? бале, мо ин ҷуздонҳоро бо ёрии муаллима дар маҳфилҳои мактаб бо ёрии муаллима Ҷобира ва Оиша ёд мегирем. мо на танҳо ин ҷуздонҳоро, балки ин гуна диадемаҳо ё ин ки гарданбандҳое ки бонувони мо дар замони пеш истифода мебурданд, мо онҳоро боз бо тарроҳии нав ва моҳраҳои гуногун пешкаш шумо мекунем. мо ин ҷуздонҳоро ки чӣ тавре мебинем, мо ин маҳсули дасти худамон аст. ин танҳо зиҳ ва моҳра мебошад ки мо ӯро ки тарроҳӣ мекунем. зиҳ яъне риштаи махсус? бале, риштаи махсусе ки барои ҳамин ҷуздонҳо лозим мешаванд. сарпӯшҳоро аз чӣ омода мекунед? сарпӯшҳо низ бо моҳра ки тарроҳӣ мекунем ва бар ин ҷо ба мо миқдори зиёди ширеш низ лозим мешавад. инҳоро низ мехел аввалан ки дизайнашро мекашем, баъдан ӯро тайёр мекунем. ин моҳрае ки мо бо хонандагон мекашем, хазина мегуфтанд. дар даври пеш бибиву очаҳомон доштанд, хазина гуфта истифода мебурданд ки инро ҳозир мо хонандагон қитӣ мекунем, сайёҳҳо омада ай мо мехаранд. беҳад моҳраи қадима омода кардани ин хеле душвор, хеле душвор аст. ғайр аз моҳраҳо ва ҷувздонҳои зебои ки бо моҳра омода шудааст, инҷо ба чашми мо ана ҳамин гуна зарфҳо расид. ин чӣ аст ва дар куҷо метавон инро истифода бурд? ин зарфҳоро мо дар хона барои гирифтани донагиҳо истифода мебарем. дар иду маъракаҳо дар дастархонамон мегузорему истифода мебарем. ана инаш бошад мевагирак мебошад ки мо меваҳоро мемонем дар дастархонмону дар идҳо истифода мебарем. ана ин зарф қандгирак аст. дар идҳо мо қанд мемонем, дар дарунашу дар дастархонамон мемонем ки як ҳусни зебо нишон медиҳад. шакли зоҳириаш ҳам аҷоиб аст, яъне пурра ба анор шабоҳат дорад. ҳамин тавр? бинандагони азиз, ин роботҳоро бинед, бовар кунед таваҷҷӯҳи ҳар як кӯдаки тоҷикро ҷалб мекунад, зеро тарҳи сохташ ва намуди зоҳирияш куллан аз роботҳое ки бо ҳар гуна алгоритмҳо сохта мешаванд куллан фарқ мекунад. хуб, дар бораи ин роботҳо маълумот медодед? ин роботҳоро мо барои кӯдаконе ки дар боғча бурда ва ё бозӣ мекунанд, инҳоро ҳам хонандагон қатӣ месозем. бинандагони азиз, бонувони чирадасти шаҳри Норак дар баробари сохтани ҳар гуна асбобҳои рӯзгор
инчунин гарданбандро низ омода карданд. инро сайёҳо омада аз мо мехаранд. парчами тоҷикистон дорад ин гарданбанд. барои онҳо аҷоиб метобад ки бо муҳра чихе мо сохтем. гарданбандро мегиранд ҳамчун тӯҳфа мебаранд.